дар давоми 63 сол аз аввалин моҳвораи маснӯӣ ба фазои назди замин равона гардида, то кунун инсоният тавонистааст садсолаҳо рушди худро пеш барад. ҳоло дар атрофи сайёраи замин зиёда аз 6000 моҳвораи маснӯӣ бехалабон давр мезанад. ин моҳвораҳо дар ҳаёти инсон бисёр нақши ҳалкунандаро иҷро менамоянд. агар ин 6000 моҳвораи маснӯии замин ҳама якҷоя аз кор бароянд, мо бо чӣ ҳолати баргашт рӯбарӯ мешавем? дар тараққиёти инсоният рахнаи бузург эҷод мешавад. қатъшавии интернет боиси нобудии пешравии тамоми самтҳои зиндагии инсон мегардад. парвози ҳавопаймоҳо бевоситаи самтёб дигар амалӣ намешаванд. робитаҳои тиҷоратӣ аз миёни мардум ба воситаи алоқаҳои фосилавӣ нобуд мегарданд. триллиардҳо доллар хисорот дар як муддати кӯтоҳ ба фонди умуми ҷаҳонӣ ворид мешавад. дар чанд муҳлати кӯтоҳ мардум бо зиндагии иттилоотӣ падруд гуфта ба зиндагии аҷдодии худ бармегарданд. вақте ки ин тақрибан 6000 моҳвора ё ин ки редифи маснӯии замин ки дар атрофи замин фаъолият мебаранд ва барои соҳаҳои мухталифи зиндагии инсон хизмат мерасонанд, аз кор монанд, ин барои инсоният як фалокати бисёр бузург аст. барои чӣ? зеро бисёр низоми таъмини ҳаёт, низомҳои бехатарӣ, алоқа ва дигар соҳаҳо бо моҳвораҳо бевосита алоқаманданд ва аз онҳо сахт вобастаанд. вақте ки ин моҳвораҳо аз кор мебароянд, тамоми ин низомҳо фалаҷ мешавад, яъне системаҳои фаъолияти соҳаҳои гуногуни инсонӣ аз кор мебароянд. дар ин ҳолат инсон наметавонад мақсадҳои худро амалӣ намояд, кори худро ба анҷом расонад ва нақшаҳои худро ба итмом расонад. масалан мегирем дастгоҳҳои алоқа. вақте ки моҳвораҳои алоқа аз кор мебароянд, инсонҳо наметавонанд бо ҳамдигар робита барқарор намоянд ва додугирифти иттилоотро амалӣ созанд. ё ин ки агар дастгоҳҳои навигатсионии моҳвораӣ аз кор бароянд, инсонҳо наметавонанд нуқтаҳои муайянро, объектҳои муайянро, ҷои дар кории муайянро ёбанд ва раҳгум мезананд. зеро имрӯз медонем ки аксарияти ронандаҳои мусофиркашон, таксиҳо, автобусҳои байнишаҳрӣ ё ин ки сайёҳону гардишгароне ки аз як кишвар ба кишвари дигар сафар менамоянд, дар худ дастгоҳҳои роҳнамо доранд ки онҳоро навигатор меноманд ва навигатор аз кор мебарояд ва тамоми ин инсонҳо раҳгум мезананд ва ба ҷои лозима рафта расида наметавонанд. имрӯз ҳавопаймоҳо, мошинаҳои бесарнишин бевосита бо ёрии моҳвораҳо фаъолият менамоянд ва ҳамон сарнишинҳо, халабонҳои ҳавопаймоҳо ҳам тамоми самти роҳ, баландӣ ва дигар параметрҳое ки барои парвоз зарур аст бевосита аз моҳвораҳо мегиранд. ва вақте ки моҳвораҳо аз кор мебароянд, тамоми ин низом фалаҷ мешавад ва парвоз карда метавонанд танҳо ба шакли бисёр хатарнок, зеро ки тамоми он баландиро, самти роҳро, мавқеи ҳавопаймо дар фазо ё ин ки дар болои ягон кишварро бояд шахсони алоҳида нишаста ҳисоб-китоб намоянд ва албатта вақте ки инсон ба ин кор машғул мешавад, иштибоҳҳои инсонӣ рух медиҳад ва имконияти фалокатҳои зиёд ба вуҷуд меояд. чӣ тавр даври низоми моҳвораҳои маснӯӣ таҳризӣ шудаанд? моҳвораҳо нисбат бо ҷойгиршавиашон дар мадори сайёраи замин даври гардишашонро ба ҳар муҳлат замон дар атрофи он мепайванданд. масалан моҳворае ки дар ҳолати геостатсионарӣ нисбати замин қарор дорад, мавҷҳо ҳеҷ гоҳ аз онҳо канда намешаванд. ба ин ҳолат мавҷҳои телевизиониро мисол овардан мумкин аст ки телевизионҳо доимӣ бо гардиши ин моҳвораҳо фаъол ҳастанд. агар моҳвораҳо дар ҳолати геостатсионарӣ қарор надошта бошанд нисбат ба мадори замин, мавҷҳо аз онҳо канда шуда барои қабул намудани мавҷ чанд муддат замон сипарӣ мешавад то дубора мавҷҳо барқарор шаванд. яъне ҳолати геостатсионарии моҳвораҳо дар 24 соат пайваст шудан ба нуқтаи аввалаи худ мебошад. албатта инсон то вақте ки моҳвораҳоро ихтироъ намуду ба кайҳон фиристод, зиндагии муайяне дошт ва ин зиндагӣ
аз ҳисоби оне ки миқдори аҳолии рӯи замин бисёр кам буд, мушкилоти зиёде надошт ва аз сабаби оне ки аҳолии рӯи замин зиёд шуда истодааст, фаъолиятҳои инсонӣ васеъ гардида истодааст ва талабот ба дастрасии иттилоот, дастрасӣ бо суръати иттилоот зиёд гардида истодааст, зарурати истифодаи моҳвораҳо ба вуҷуд омадааст ва ин моҳвораҳо кори инсонро хеле осон мегардонанд, хусусан барои интиқоли маълумот, хусусан барои омӯзиш, таҳқиқот. Масалан, барои муайян намудани захираҳои ҷангал, барои муайян намудани захираҳои сарватҳои зеризаминӣ, масалан барои пешгӯӣ кардани вазъи обу ҳаво, ё ин ки барои муайян намудани мавқеи объектҳои гуногун, ё ин ки барои омӯхтани ҳаракати ҳар гуна объектҳо, масалан ҳавопаймоҳо, мошинҳо, ё ин ки объектҳои муҳими ҳарбӣ бисёр зарур ҳастанд ва аз ҳамин сабаб ин моҳвораҳо кори инсонҳоро хеле осон кардааст ва ҳатто бисёр низомҳои худкоре ҳам фаъолият менамоянд, ки тавассути моҳвораҳо идора карда мешаванд ва зарурати таъсири бевоситаи инсонро аз байн бурдаанд. Масалан ҳавопаймоҳои бесарнишин ё ин ки мошинҳои худрави бесарнишин, масалан аз ширкати Тесла, онҳо ҳама тавассути моҳвораҳо фаъолият менамоянд ва тавассути барномаҳои махсуси худкор идора карда мешаванд. дар аввал яке аз вазифаҳои моҳвораҳои маснӯӣ барои он буд, ки пахши мавҷҳои телевизионӣ ба воситаи онҳо амалӣ гардад. дар солҳои 1960 иттиҳоди шӯравӣ ин таҷрибаро аввалин шуда бо муваффақ анҷом дод ва ин дастоварди бузург кори моро осон намуд. яке аз асрори моҳвораҳои маснӯӣ дар он аст, ки ҳоло шумо низ ба воситаи мавҷҳои алоқаи моҳвораӣ барномаи асрори коинотро зери назар доред. ғояи истифодаи моҳвораҳо ин аз солҳои 40-50 асри гузашта сарчашма мегирад. бори аввал 4 октябри соли 1957 аз тарафи иттиҳоди шӯравӣ аввалин моҳвора ё ин ки радифи маснӯии замин ба кайҳон фиристода шуд, ки ин оғози фатҳи кайҳон гардид, яъне як марҳилаи муҳимеро оғоз кард, ки баъд аз он зиндагии инсон ба кулли дигар гашт ва имрӯз моҳвораҳо дар тамоми соҳаҳои инсоният истифода бурда мешаванд ва онҳоро ба якчанд гурӯҳҳо ҷудо мекунанд, яъне таснифот мекунанд. аввалан моҳвораҳои кайҳоншиносӣ, яъне моҳвораҳое ки барои тадқиқоти кайҳон, тадқиқоти астрономӣ ва омӯзиши замин аз кайҳон дар шакли умум истифода бурда мешаванд. дуввум навъи моҳвораҳои алоқа, яъне барои таъмин намудани алоқа, барои додугирифти иттилоот истифода бурда мешаванд, ки имрӯз телефонҳои моҳвораӣ, ҳамон антеннаҳои моҳвораии телевизион, ҳамчунин интернети моҳвораӣ тавассути ин гуна моҳвораҳо фаъолият менамояд. моҳвораҳои навъи дигар ин моҳвораҳои навигатсионӣ мебошанд, ки барои муайян намудани самт, барои муайян намудани мавқеи ҷисм, барои ёфтани объектҳои гуногун дар рӯи замин хизмат мекунанд. моҳвораҳои дигар ин моҳвораҳои ҳарбӣ ҷосусӣ мебошанд, ки барои ҷустуҷӯ кардани объектҳои гуногун, барои назорат бурдан аз болои давлатҳои дигар истифода бурда мешаванд. моҳвораҳои навъи дигар ин моҳвораҳои иктишофӣ мебошанд, ки барои омӯзиши релефи замин, барои омӯзиши географияи замин, барои омӯзиши мавқеъҳои гуногуни замин, ки бевосита инсон онҳоро омӯхтанаш душвор аст, истифода мешаванд. моҳвораҳои навъи дигар ин моҳвораҳои боду ҳавошиносӣ мебошад, ки барои омӯзиши ҳаракати абр, барои омӯзиши вазъи экологии атмосфера ва барои пешгӯии вазъи боду ҳаво дар минтақаҳои гуногун истифода бурда мешавад. тараққиёти моҳвораҳои маснӯӣ рӯз то рӯз печидатар ва мураккабтар мегардад. Илон Маск, яке аз миллиардерҳои ҷаҳон, нақшаи ба вуҷудории фазои беинтиҳои интернетиро дар тамоми дунё дар пеши рӯ гузошт ва тибқи нақшаи Илон Маск баъд аз амалишавии ин лоиҳа ҳар як инсон соҳиби моҳвораи хусусии худ мегардад.
зиндагии инсоният ба воситаи ин моҳвораҳо куллан тағйир меёбад. дар санаи 24 майи соли 2019 аз тарафи ширкати Илон Маск SpaceX яку якбора 60 моҳвораи маснӯӣ барои таҷриба ба кайҳони назди Замин равона гардид. ин ширкат тасмим гирифтааст ки дар даҳаи сеюми асри 21 12000 моҳвораи маснӯиро ба мадори назди Замин барорад, ки тақрибан барои амалӣ намудани ин лоиҳа ҳудуди $10 миллиард амрикоӣ лозим меояд. илон маск яке аз шахсиятҳои бисёр барҷастаи замони мо мебошад, ки бо дастовардҳои худ дар соҳаи технологии нав, дар соҳаи мошинсозӣ, дар соҳаи фатҳи кайҳон машҳур гардидааст ва ӯ нақша дорад, ки тавассути моҳвораҳои нави Starlink тамоми заминро бо интернет таъмин намояд ва дар ин робита чандин маротиба дастаи моҳвораҳоро ба кайҳон фиристод ва ҳатто ин интернет ба кор даромад ва тавассути ҳамон интернете, ки ба кайҳон аз кайҳон истифода мешуд, дар Twitter навишт, ки ман ин хабари худро тавассути интернети низоми Starlink менависам. ва ин нақшаҳое, ки ӯ дорад, дар ҳақиқат амалишавандаанд, вале барои пурра амалӣ шудани ин нақшаҳо муддати зиёд ва хароҷоти беҳад зиёд талаб карда мешавад ва як қисми моҳвораҳое, ки фиристода буд, аллакай фаъолият бурда истодаанд ва баъзе кишварҳоро бо интернет таъмин намуда истодаанд. дар ҳақиқат интернети моҳвораӣ баъзе бартариятҳои муҳим дорад. яке аз он таъмин намудани тамоми гӯшаҳои ҳатто дастнорас ва баландкӯҳи замин бо интернет мебошад. агар мо интернети ноқилиро истифода барем, барои дар нуқтаҳои дастнорас, дурдаст ё ин ки баландкӯҳ бурдани ин хатҳои интернет бисёр мушкилот ҳаст. яъне дурии масофа, дастнорас будани роҳ ва гаронарзиш будани сохтани ҳамон хатти интернет. вале дастгоҳҳои моҳвораӣ имкон медиҳанд, ки бевосита инсон бояд қабул кунад, ки интернет метавонад дар дилхоҳ гӯшаи замин ба моҳвора пайваст шавад ва аз интернети он истифода намояд. бо рушди техника, вақте ки моҳвораҳои аввалин ба фазо сар дода мешуданд, хеле гаронарзиш буданд, андозаи бисёр калон доштанд ва онҳоро танҳо давлатҳо, кишварҳои абарқудрат ба фазо фиристода метавонистанд. вале рушди техника имкон дод, ки андозаи моҳвораҳо ҳам хурдтар карда шавад, яъне ҳамон схемаву микросхема ва протсессорҳое, ки барои истифодаи моҳвораҳо сохта мешуданд, андозаи онҳо хурд шуд. бисёр технологияҳои пешрафта имкон доданд, ки андозаи дастгоҳҳои кайҳониро хурд намоянд. имрӯз имкон пайдо шудааст, ки кишварҳои миёна ё ин ки камқудрат ҳам ва ҳатто ширкатҳои хусусӣ ҳам моҳвораи худро ба кайҳон фиристонанд. масалан ширкатҳои Google, SpaceX, Яндекс ва бисёр ширкатҳои дигар моҳвораҳои худро ба кайҳон фиристодаанд ва тавассути онҳо додугирифти алоқаро ба роҳ монданд. ва имрӯз як навъи муайяни моҳвораҳо ба вуҷуд омадааст, ки онҳоро кубсат мегӯянд. андозаи онҳо аз якчанд сантиметр сар карда вазнашон ҳудуди килограмм аст, яъне 1 килограмм, 2 килограмм. ва имрӯз дар бисёр кишварҳои дунё дар донишгоҳҳо донишҷӯёни соҳаи кайҳоншиносӣ, соҳаи кайҳонавардӣ ба сохтани ҳамин гуна кубсатҳо, яъне моҳвораҳои хурд машғул ҳастанд ва онҳо дар ин моҳвораҳо танҳо ягон дастгоҳи қабулкунандаро мегузоранд, ки ба мисли суратгир ё ин ки камераи наворбардорӣ ё ин ки ягон детекторе, ки афканишотро ба қайд мегирад, мегузоранд ва тавассути он таҳқиқот анҷом медиҳанд.
дар ин ҷо се масъала ҳаст: сохтан ва ба кайҳон фиристодани моҳвораи хусусии як кишвари алоҳида. Якумаш доштани мушаки баранда. яъне барои ба кайҳон баровардан мо бояд ракета дошта бошем, ки ҳамон моҳвораро дар он насб намоем ва ба кайҳон фиристонем. Тоҷикистон ин гуна мушак надорад ва кишварҳое ки ин гуна мушак надоранд вале моҳвора доранд, аз мушакҳои кишварҳои дигар истифода мебаранд. Масалан, Русия ё ки Амрико тавассути маблағи муайян моҳвораҳои кишварҳои дигарро ба кайҳон мебаранд ва ин кор хеле гаронарзиш аст. Тасаввур кунед, ки ба кайҳон фиристодани ба мадори наздизаминӣ фиристодани 1 килограмм бор ҳудуди 30 то 50 ҳазор доллар арзиш дорад. мушкили дигар ин сохтани худи моҳвора. яъне барои сохтани моҳвора мутахассисони муайян лозим аст ва ҳамун таҷҳизоти зарурӣ. дар Тоҷикистон таҷҳизоти зарурии моҳвораҳо истеҳсол карда намешавад ва онҳо бисёр гаронарзиш ҳастанд. вале имкон ҳаст, ки олимони мо бо дастрас намудани ин гуна таҷҳизот моҳвораро созанд. як мушкили дигар мақсад ва вазифаҳои моҳвора. яъне моҳвораҳо бо мақсадҳои гуногун истифода мешаванд, вазифаҳои гуногун доранд, натиҷаҳои гуногун ба даст меоранд. яъне барои мо кадом навъи моҳвора зарур аст. агар моҳвораҳои оддие, ки танҳо барои таҳқиқоти фарз кардем баландии атмосфера, ҳарорати атмосфераи замин вобаста ба баланд шудан ё ин ки тағйирёбии афканишоти атмосфера вобаста ба баландӣ бошад, ин чизро мо бемушкилӣ сохта метавонем. зеро сохтани ин гуна моҳвора он қадар душвор нест ва ҳамон таҷҳизоте, ки дар сохтани ин моҳвора истифода бурда мешавад, таҷҳизотҳои нисбатан оддӣ ҳастанд. ва албатта барои он ки дар оянда мо низ соҳиби моҳвора шавем, соҳиби мушакҳои баранда шавем, мутахассисоне ки маҳз бо ин гуна дастгоҳҳо кор карда метавонанд, ин гуна моҳвораро сохта метавонанд ба вуҷуд оянд, эълон гардидани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқу табиатшиносӣ дар соҳаи илм ва маориф барои солҳои 2020-2040 ба ин кор имкон медиҳад, заминаи фароҳам ба вуҷуд меорад ва мо натиҷаҳои инро баъд аз 10 солаҳо мебинем ва дар оянда албатта ки Тоҷикистон ҳам соҳиби моҳвора мешавад, дастгоҳҳои сохтаи тоҷикистониҳо ҳам ба кайҳон парвоз менамояд ва мо баъдан бо ифтихор хоҳем гуфт, ки мо ҳамин чизро интизор будем. агар моҳвораҳо сабаби пешравии зиндагии инсонҳо шуда бошанд, вале хатару таҳдидҳои онҳо ба сайёраи замин низ зиёд шудаанд. ҳоло тахминан миллионҳо партови ин дастгоҳҳо куллан заминро фаро гирифтаанд ва барои тоза шудани фазои сайёраи замин аз партовҳои дар кайҳон қарор дошта тахминан 100 солаҳо гузариши замон лозим меояд, то аз мадори замин ин оҳанпораҳо берун шаванд. вақте ки моҳвораҳоро истифода мебаранд, онҳо ҳадафҳои гуногун доранд ва албатта фосилаи истифодабарии онҳо маҳдуд мебошад ва дар натиҷа баъзан аз мадори пештараи онҳо фаровардани онҳо хеле мушкил мебошад, аз рӯи иқтисодӣ ноҷо мебошад ва барои ҳамин баъзе онҳо дар ҳамон мадораш дар ҳаракат мемонанд ва аз сабаби он ки моҳвораҳо бисёр сар дода мешавад бо вазифаҳои гуногун, сол то сол ин моҳвораҳо ҷамъ шуданд. дигар масъала, вақте ки моҳвораро сар медиҳанд ба кайҳон, он ба як қисмҳо ҷудо мешавад, яъне ки зина ба зина ба ягон баландӣ мебарояд ва дар натиҷаи зина ба зина баромаданаш ҳар як қисми он ҷудо шуда меравад ва бо ягон мадори муайян ҳаракат мекунад. дар натиҷа дар атрофи кайҳони назди заминӣ
пораҳои зиёди киштиҳои кайҳонии маҳвораҳо ҷамъ шудаанд ва онҳо ба ҳам бархӯрда боз эффекти каскадӣ мегӯянд, дар натиҷа пора шуда хеле зиёд шудаанд. ҳоло аз рӯи ҳисобу китоби олимон зиёда аз 7500 тонна поралахтакҳо, яъне ки инҳоро партови кайҳонӣ меноманд, дар атрофи кайҳони наздизаминӣ ҷамъ шудааст ва албатта ба ҳаракати оянда ба моҳвораҳои наве ки сар дода мешаванд мушкилӣ хеле зиёд меорад. албатта кайҳон ки васеъ аст, бархӯрии онҳо эҳтимолияти кам дошта бошад ҳам, лекин онро дорад. то ҳол аллакай 3 садамаи калон ба вуҷуд омадааст ва хатар то рафт зиёд мешавад, прогрессия дорад. яъне ки эффекти каскадӣ маънояш ин ки вақте ки як маҳвора ба садама дучор шуд, он поралахтак шуда аллакай якчанд маротиба эҳтимолияти садамаро зиёд мекунад. ҳоло инсоният пешгирии хатари поралахтакҳои партови кайҳоние ки аз 1 сантиметр зиёд аст наёфтааст. онҳо аз сабаби он ки бо сурати калон ҳаракат мекунанд, соҳиби энергияи кинетикии зиёд мебошад ва массаи хурд дошта бошад ҳам бо энергияи калон ҳаракат карда бо импулси зиёд ба моҳвораҳо таъсир мерасонанд ва дар натиҷа боиси аз кор баромадани моҳвора мешавад. кайҳонавардонро ин ҳолат ба ташвиш овардааст, зеро шахсоне ки дар фазо дар дохили моҳвораҳо қарор доранд, ин партовҳо боиси хавфу хатари онҳо мегардад. роҳи парвозҳои кайҳонӣ бояд холӣ аз боқимондаҳои ин оҳанпораҳо бошанд. агар ҳамин гуна ҳолат идома ёфтан гирад, баъд аз 40 сол дигар парвоз ба кайҳон ниҳоят мушкил мегардад. ҳоло барои бартараф кардани ин мушкилиҳо махсус киштиҳои кайҳонӣ аз тарафи мутахассисон ба фазо равона мегарданд. ба гуфтаи онҳо то ҳадди имкон бояд фазо аз ин боқимондаҳои ҳар гуна ашёҳои хатаровар тоза шавад. дар ҳақиқат то соли 2055 агар ҳамин ҳолат давом ёфтан гирад, аллакай парвози киштиҳои кайҳонӣ хатири хеле зиёд пайдо мекунад ва душвор мегардад. лекин ҳоло чораҷӯӣ шуда истодааст ки ин партофи кайҳониро бо кадом усулҳо бояд бартараф созанд. дастгоҳҳои гуногун лоиҳасозӣ шуда истодааст. акнун вақт то истифодабарии онҳо, пешгӯӣ кардани кадом дастгоҳҳо аз сабаби он ки амалӣ нагардидааст, ҳамаш дар лоиҳа аст. барои ҳамин пешгӯӣ кардан ҳоло асос надорад. ҳозир аз ин проблема чӣ хел баромада истодаанд? мониторинги кайҳони наздизаминӣ рафта истодааст бо телескопҳои заминӣ, телескопҳое ки дар моҳвораҳо монда шудаанд. мадори ин партови кайҳонӣ ҳар якаш муайян карда шуда истодааст ва ҳаҷми муайяни кайҳоне ки аз партов тоза аст, ба он моҳвораҳои нав равона карда шуда истодаанд. аллакай аз тарафи инсоният барои пешгирии хатаре ки партови кайҳонӣ меорад чораҷӯӣ шуда истодааст. мушкилӣ албатта ҳал меёбад ва то ин дараҷае ки инсон ба кайҳон парида натавонад, то ин ҳолат оварда намерасад. ширкатҳое ки барои тоза кардани партовҳои кайҳонӣ кӯшиш доранд, чандин лоиҳаҳоро мавриди омӯзиш қарор дода истодаанд. яке аз он дастгоҳҳо идиобид мебошад, ки бояд ба гуфтаи мутахассисон дар соли 2023 ба фазои назди замин равона гардад. дар бартарафкунии ин мушкилӣ вазифаи ин дастгоҳ доштани партовҳои паррони кайҳонӣ ва ба ҷозибаи замин наздик намудани он мебошад.
дар сурати наздик гардидан ба ҷозибаи замин боқимондаи ин партовҳо сӯхта аз байн мераванд.